We are in Konibodom in the primary healthcare unit, and we're launching today an early childhood intervention center. This is a center where parents can bring their children who are facing difficulties, who have a disability, to get professional support to give them a better start in life. And we're so excited to do this in close collaboration with the Ministry of Health and Social Protection in Tajikistan and with the Muzaffar Foundation. So it's a great example of how public and private sectors are coming together with a UN organization to take forward development in this country. Мо хеле хурсандем, ки имрӯз дар ифтитоҳи шӯъбаи дастгирии ҳамаҷонибаи оилаву кӯдак қарор дорем ва мо имрӯз намунаи бисёр босамари ҳамкориҳо байни мақомотҳои давлатӣ, бахусус Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти иҷроии шаҳри Конибодом, ташкилотҳои байналмилалӣ чун ЮНИСЕФ ва соҳибкорон ва фонди хайриявии Музаффар мушоҳида кардем ва мо боварӣ ҳосил кардем, ки чунин ҳамкорӣ баҳри рушди ҳамаҷонибаи кӯдак, барои тавонмандкунии кӯдакон хеле ва хеле самаранок буда метавонад. Мо омодаем, ки ин гуна лоиҳаҳоро дар оянда ҳам дастгирӣ кунем. Оянда беҳбудӣ шуд. Ҳазор раҳмат шумо.